сардори риёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо бо устодону донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мулоқот доир намуд. Зикр шуд, ки сиёсати башардӯстонӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон нисбати авзои сиёсии ҷаҳон ва тағйиру таҳаввулоти бо суръати он, инчунин торафт вусъат гирифтани низоъҳои байнимазҳабӣ ва авҷи ҷиноятҳои муташаккили фаромарзӣ ҳар як фарди ҷомеаро водор месозад, ки нисбати падидаҳои номатлуби ҷомеа бетараф набошад. Таъкид шуд, ки ташкили вохӯрии мазкур нақшавӣ буда дар ҳошияи тадбирҳои андешидаи риёсати донишгоҳ бо мақсади баланд бардоштани тарбияи ватандӯстӣ ва ҳифзи маърифати ҳуқуқии устодону донишҷӯён роҳандозӣ мешавад. Сипас генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо дар мавриди нооромиву низоъҳо ва таҳдиду хатарҳои глобалӣ сиёсати сулҳҷӯёнаи Тоҷикистон бо мақсади кӯмак ба ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ин самт тадбирҳои минбаъдаи ҳукумати мамлакат бо роҳи ҳамкориҳои фарогир дар мавриди таъмини амнияти минтақа ва ҷаҳон ҳарф зад. Ёдовар шуд, ки бо вуҷуди мунтазам ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ имрӯз байни ҷомеаи мо афроде низ ёфт мешаванд, ки маърифати таърихиро аз ёд бурданд ва ба фарҳанги бегона пайравӣ намуда аз миллату таърихи хеш бехабарӣ зоҳир менамоянд. Назарзода Қудратулло бо овардани далелҳои мушаххас ва таҳлилу назарсанҷиҳо афзуд, ки даст задан ба амалҳои номатлуб ба хусус ҳуқуқвайронкунӣ, ҷинояткорӣ, нашъаҷаллобӣ, рӯй овардан ба фарҳанги бегона ва шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ аз ҷониби афроди нобакор, пеш аз ҳама нодида гирифтани ғамхорӣ ва дастгириҳои давлату ҳукумат сарчашма гирифта оқибатҳои хатарноку ногувор дорад. рафтор кирдормон чхел бояд гузошта мондагӣ бошад, ки ба ҳамун шомилшавии барои пешгирии шомилшавӣ ба ҳар гурӯҳое ки зидди ҳукуматӣ ки имрӯз кор мебаранд шомил нашавед. ҷалби ҷавонон ба хизмати доимӣ дар қувваҳои мусаллаҳ нигоҳ кунед, ки чӣ қадар ози шароит муайё кардагиянд дар қисмҳои ҳарбӣ. падару модароро нигоҳ мекунед, бо тариқи оинаи нилгӯ нишон медиҳанд, ки рафта аз рафти хизматбарии фарзандошонро бохабар шудагиянд. дар кадом шароит имрӯз зиндагонӣ мекунанд, ҳамашон бохабар шудагиянд. дар интиҳои мулоқот аз ҳозирин даъват ба амал оварда шуд, ки дар роҳи мубориза ба зидди ҷинояту ҷинояткорӣ, шомилшавии ҷавонону наврасон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ ва нашъамандиву оворагардӣ ҳамроҳи мақомотҳои қудратӣ, махсусан кормандони милитсия, муборизаи муштаракро ба роҳ монда рисолати шаҳрвандии худро иҷро намоянд.